натиҷаи бозии дастаҳои Хуҷанд ду вақт ҳам мусовӣ 1-1 анҷом ёфт ва акнун бо 34 имтиёз дастаи клуби марказӣ мавқеаш дар зинаи сеюм боқӣ мемонад ва Хуҷанд бо 37 хол дар мақоми дуюм ва барандагони медали нуқра Хуҷанди шаҳри Хуҷанд акнун бидуни муболиға инҷо ана ҳамин даста маҳсуб меёбад ва клуби марказии варзиши артиш талошу муборизаҳояш дар майдони худ ҳам самараи дилхоҳ ба бор наовард ва танҳо аз ду имтиёз маҳрум гардид ва як холро дар индидори охирин дар даври 21 ба даст овард. Ба истиснои ин дидор як вохӯрии дигар вохӯрии мавқуф гузоштаро клуби марказӣ бо дастаи Истиқлол баъдан баргузор хоҳад кард. барои таваҷҷуҳатон ташаккур мегӯем. таносуби тӯбҳо комилан акнун мавқеи дастаи барандагони медалҳои нуқраро муайян кард. барои таваҷҷуҳатон ташаккур ва барои ҳамин лаҳзаҳои хеле ҷолибу ибратбахше ки акнун Абдухалил Боронов ҳамчун зарба зад акнун ситонидани 3 имтиёз дар қисми дуюм то андозае барояшон осонтар ҳам даст дод. 2 маротиба ки албатта гол задан, ин ҳолате ки 1 маротиба офсайд, албатта таҳдид ба ҳамон зарбаи қавие ки бастари Холбеков, Фарҳод Холбеков бархӯрда буд. бо ҳамин натиҷа сабқат анҷом ёфт ва барои таваҷҷуҳатон бори дигар дӯстони азиз